Инак даем вперед Саше. Шот. Короче, сеу як дастаи барчи ҳисор буридеста ки ҳоли помир мумкин метавона ки худи бозира бигира тағйир бутана баша хаке туч кушид ҳами хемеша и голод мезана бувар кун ӯ голод мезана хидда гол мезани мухлисон ме голод мезанан ҳами ҳар хелай дай бозира ҳеҷ кута намеша ана помир қанта бизан ана михе чисти гол айдури баротарш хай бара ба дастш бовардая баша ба дастш бози маълумае ки мяса мешада ғери бомаза меша гуфти акай бахтимон бози ба маза меша намӯжа ки тарзи голзаниро ёфта командаи помир мумкин ҳами хея дигар бизан охия бача мезана сеу сеш мекунав ба мезана сеу диш мекунав ба барчи ҳисора гиряна мемира ай сабабе ки шоти бозира қапида натванист ки бози зуд рафтиста ё шашлик тайёр кардисан шербачаку ҷа маҳорати якм маҳорати кала кор мекунав ба дастор чусту чолок бошанд бозира мумкин бубурӣ даро шай барабине шай барабин мешава урусо хакера да болои як бизанан мо хаке тоҷикира да рӯи стол мезанем да ба дастомон бозӣ мекунем партош ҳам кунҷ монушу хай бозӣ мерава яке қай мо даҳара хам наметему бозира тамошо мекунем ҳаловат мебарем бо камерара иститол метемша камерара мегирем уститол метем ами сире мекунем ки шайбара гуна кунем шайба дай ҷароли асосира чизе ки гурӯи дастархонда ҳамо бозӣ кардесам хай касе агар чемпион кубка бигираву давҷая тӯпи волейбол мондагиай соҳиби ҳамин куб мешавад ва меброя давҷа заларба меброя кубка мегираву мезана мера тоҷикистон чамонедушкуру наки шота бинем се нормальни шота шоти мусоби мумкин ҳарди командора устраивад кунад ё ки накна бози сеудае ма хато кардам ери хатои техникиам камкам мешавад ба назар нагирашако касе ки ба тамошо мекунам бо ҳақурат монакунами ери хатогиҳоа мешавад ба гап ана дастаи помир сеу се кардаш мужико тайёрӣ дидиам ба фикрам тренершон хеле аҷанашон кард буромадан ба карди голам ке задан сразу задан ери беис ай байнда минут гузашт баъд сеимша задануне ки всё ки бозирани ча кардесам мумкин бизанам бубурам касе ки мегӯям ду гол зад кураша меқапав сеимша мезанав бозира мебурад ина зад мумкин голай мумкин моменти голевое мумкин яке ҳол ҳисора даҷа сухани хирона да дасти ҳисора мумкин бизана мумкин фора дода боша ҳисор даста помирда ки медона охир яке бозиҳо чеснянагон кантора пантора да мо якум азо пазо хуш нестем бози чесни ду команда меброяд то гол набуд рафтем хай и момент видеопросмотра мебинем баку чӣ гап агар гол боша ана ира гол гуфтан бизанем ку ба фикрам помир зурш нарасид ани ҳисор помирда дастаи помирда фора дода буд парчи ҳисорам ами
Удары охирона дар тансе бозӣ мондану хелп мондану шуду. Чӣ шид? Бозӣ ба фикри мусови шид. Короче то 30 секунди дигара 15 18 10 секунди дигамо касе бизана бурид назада буд. Оҷа просмотр. Ҳоле видеопросмотрро мебинем. Тамом бозӣ тамом шид.